Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Имрӯз аз фанни педагогикаи таълими ибтидоӣ мавзӯе ки пешниҳод мегардад андешаҳои тарбиявӣ ва ахлоқӣ дар таълимоти педагогикаи шарқ. Оид ба мавзӯи пешниҳод гардида чунин нақшаҳо пешниҳод мегарданд: маърифати ахлоқӣ ва одамгарӣ, тарбия ва таҳкими шахсият, васфи эҳтиром ва меҳрубонӣ, наслгузорӣ ва тарбияи насли оянда. андешаҳои тарбиявӣ ва ахлоқӣ дар таълимоти педагогии шарқ хеле гуногун ва амиқ мебошанд. пешравиҳо дар ин соҳа бештар аз таълимоти фалсафӣ ва маънавӣ сарчашма мегиранд, ки тавассути таҷрибаҳои таълимии динӣ, фалсафӣ ва ҳикмати халқҳои шарқ шакл гирифтанд. дар таълимоти педагогии шарқ, хусусан дар ҳикмат ва фалсафаи ислом, Ҳинд, Чин ва дигар кишварҳои Осиё, баъзе назарияҳо ва принсипҳои тарбиявӣ ва ахлоқӣ ба назар мерасанд, ки таҳкими ояндаи шахсият ва ҷамъиятро пешгӯӣ мекунанд. маърифати ахлоқӣ ва одамгарӣ, ваҳдат бо худ ва муҳити атроф аз мавзӯъҳои муҳимтарин дар таълимоти педагогии шарқ мебошад. аз номи маънавӣ ва ахлоқӣ, таълимот ба аҳамияти инсон ва амалҳои дар зиндагӣ дуруст ва мӯътадил таълим медиҳанд. Масалан, дар таълимоти ислом аҳамияти таваҷҷӯҳ ба ҳисси эътиқод, ҳисси масъулият, эҳтиром ва дурустии амалҳои инсон таъкид мешавад. дар фалсафаи ҳиндӣ ва буддизм, ахлоқ ва принсипи шодмонӣ ва ба дӯстии тарзи зиндагӣ ба амал омадан муҳим аст. Абурайҳон Берунӣ, олими шинохтаи асри 10-11, ӯ асарҳои зиёде оид ба одобу ахлоқи ҳамидаи инсонӣ таълиф намудааст. ӯ дар асарҳояш минералогия, геодезия, Ҳиндустон, мероси авлодҳои гузашта ва монанди инҳо оид ба ташаккули шахсият, рушди ақлу идрок, ҳаловат ва лаззат, сабру тоқат ва камтарӣ, дид ва зебогӣ ва амсоли инҳо ҳамчун донишманди рӯҳияти инсонӣ таъриф додааст. яке аз олимони барҷастаи дигар Носири Хусрав мебошад, ки шоир ва олими шинохтаи асри 11 маҳсуб меёбад. ӯ дар асарҳояш Сафарнома, Рӯшноинома, Саодатнома ва амсоли инҳо оид ба таълиму тарбия, қадру қимати инсонӣ, тарбияи меҳнатӣ, илму дониш ва ғайраҳо сухан меронад, ки дар ташаккули шахсияти инсон нақши босазое доранд. эҳсон аз таҷрибаҳои ҳаётии хеш, ки аксаран дар сафарҳо гузаштааст, маълумоти дақиқу таҳлилгардидаро гирд оварда дар асарҳои худ ба таври муфассал ҷой додааст, ки метавон дар ташаккули насли наврас онҳоро истифода бурд. яке аз мутафаккирони барҷастаи дигари асри миёна ин Шайх Муслиҳиддин Саъдии Шерозӣ ба шумор меравад. шоир ва олими намоёни форс-тоҷик буда, тамоми сифатҳои неку бади инсониро бештар дар асарҳояш Бӯстон ва Гулистон дар нақши ҳайвонҳо тасвир намудааст. яке аз масъалаҳои муҳимтарини психологияи омӯзгорӣ муайян намудани таъсири омилҳои иҷтимоӣ ва биологӣ ба ташаккули шахсияти инсон мебошад, ки оид ба он Саъдӣ афзалияти таълиму тарбияро нишон додааст. дар қатори мутафаккироне ки номбар шуданд, ҷойгоҳи худро Нуриддин Абдураҳмони Ҷомӣ низ дорад. шоир, олим ва мутафаккири барҷастаи асри 15 мебошад, ки ӯ дар асарҳояш Баҳористон ва Ҳафт афранг оид ба таълиму тарбия ва инкишофи ҳамаҷонибаи
шахс омӯзиши касбу ҳунар, одоби муошират ва монанди инҳо маълумот медиҳад. инчунин дар тарбия мақоми баланд доштани илму донишро таъкид менамояд. олими бузург аз худкунӣ дониш ва омӯзиши касбу ҳунар давраи ҷавониро аз ҳама мусоид ва мувофиқ мешуморад. чӣ хеле ки оварданд, дар ҷавонӣ саъй кун гар бехалал хоҳӣ амал, мева бенуқсон буд, чун аз дарахти навбар аст. дар таълимоти шарқ ба тарбия ва таҳкими шахсият аҳамияти зиёде дода мешавад. маърифати ахлоқӣ ҳамчун омили асосии тарбия ҳисобида мешавад. вақтҳои қадим дар таълимоти хидматгароӣ барои шахсиятсозии инсон аҳамияти асосӣ дошт. дар фалсафаи конфутсий ва таълимоти чин ахлоқӣ ва эҳтиром ба волидон ва устозон таъкид мешавад, ки дурустии муносибат ва амалҳо дар ҷомеа муҳим аст. дар таълимоти педагогии шарқ эҳтиром ба инсон ва муҳити атроф, меҳрубонӣ ва ташвиқи кӯмак ба дигарон аз принсипҳои муҳими ахлоқӣ мебошанд. дар маҷмӯъ ахлоқ ва принсипи шахсиятсозӣ ба эътибори баланди иҷтимоӣ ва муҳити амиқи динӣ ва фарҳангии шарқ ба ҳам иртибот доранд. наслгузорӣ ва тарбияи насли оянда. масъалаи тарбияи насли оянда ҳамеша мавзӯи муҳими таълимоти педагогии шарқ ба шумор мерафт. дар таълимоти шарқ ин масъала бо шодмонӣ, эҳтиром ва хирад зиндагӣ кардан ва пазироии меҳрҳои ахлоқӣ дар тарбия пайванд дорад. чӣ хеле ки алфаробӣ, ки онро муаллими дуввум меномиданд, дар бораи тарбия ва маърифат назароти амиқ дошт. вай таълим медиҳад, ки тарбия бояд шахсро ба камолоти маънавӣ ва ахлоқӣ расонад. ҳадафи асосии тарбия бояд такмили шахсият ва амалҳои ахлоқии одам бошанд. ибн сино низ як назарияи тарбия дошт, ки ба дурустии равандҳои тарбия ва истифодаи илм дар такмили насли нав мебардорад. вай таъкид мекунад, ки ба инсон лозим аст, ки на танҳо дониш, балки тарзи дурусти зиндагиро низ омӯзад. ташаккур ба эътиборатон.